нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург қарор доранд, ба онҳо духтури сутунмуҳра лозим бошад. Ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Табобат бо ҳама намуди гиёҳҳои шифобахш гузаронида мешавад. Доктор Анвар, табобати сутунмуҳра ва буғунҳо. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷаи, барномаҳои Сорбон Сафаров. Бародарони азиз, ҳозир мо ба шумо як чира хотиррасон карданием дар мавриди бемориҳое ки бояд хизматшон набаранд. Бисёр ба мо савол метиҳанд ки кадом бемориҳоро хизмат намебаранд, оё аз хизмати ҳарбӣ киҳо озод ҳастанд. Дар ҳамин мавзӯъ бисёр ба мо савол пешкаш мешавад ва мо як чанд қа пеш як видео навор гирифтагӣ будем, як 4 моҳ ё 5 моҳ пеш буд. Ҳама намуди бемориҳое ки аз хизмати ҳарбӣ озоданд мо дар ҳамунҷа номбар кардагӣ будем ва дар идомаи ҳамин видеозӣ ҳамун видеои кӯҳнаро мемонума тамошо кунед ва ҳамун саволҳои худтон ҷавоб мегиред, чунки дар ӯ видео мо дар бораи ҳамаи бемориҳое ки аз хизмат озоданд гап задагему барнома кардагем. Мумкин ки баъзеҳо ҳамун видеоро тамошо кардагӣ нестанд, ба ҳамин хотир идомаи видеоро аз навори пештара пешкаши шумо мегардонем. Марҳамат, тамошо кунед. Нафароне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ё берун аз Федератсияи Россия қарор доранд, акнун вақти он расидааст ки телефонҳои худро иваз созед. Пас ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Бо нархи арзон ҳама намуди телефонҳо, дастсафкаш ба ҳамаи шаҳрҳо бепулай ва агар аз номи канали Юристиҷаи муроҷиат кунӣ, як чихол падаркат мекунанд. Салом алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали мо. Инак барномаи нав, видеои нав оиди бемориҳое ки онҳоро бояд ба хизмати ҳарбӣ даъват накунанд. Яъне ки ҳамин бемориҳое ки ҳозир мо номбар мекунем, ана ҳамин гуна шахсоне ки беморӣ доранд ба хизмати ҳарбӣ аз рӯи қонун бояд даъват карда нашаванд. Узри зиёд аввалан ки боз дар бораи хизмат, дар бораи аблава сухан кардастем, барое ки фикр мекунам ана ҳамин чизое ки ҳозир ман ба шумо мефаҳмонам дар ҳамин маврид, дар ҳамин мавзӯъ ягон барнома кардагӣ набудем ва и аввалин барномае ки мо дар ҳамин бораи бемориҳош суҳбат мегзаронем. Пешаи бемориҳоро номбар кардан, ман як чиза ба шумо фаҳмонданиям ки ҷумҳурии Тоҷикистон бо созишномаи ОДКБ-и Федератсияи Россия шартнома бастагӣ. Яъне ОДКБ чиро мегӯянд? Як намуд армияи Федератсияи Россияро. Бо Федератсияи Россия ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамин мавзӯъ шартнома бастагӣ ва ҳозир ҳамин бемориҳоеро ки мо номбар мекунем, Федератсияи Россия ҳамин фармона бировардагия, яъне ки дар ҳолати бастани шартнома тааллуқ дора ҳамин бемориҳорам ба ҷумҳурии Тоҷикистон. Яъне ҳам дар Федератсияи Россия ва ҳам дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин гуна бемориҳоро ба хизмати ҳарбӣ намебаранд. Инак аввалин беморӣ гипертония. Яъне ки гипертония чиро мегӯянд? Гипертония ҳамин намуд беморие ҳаст ки одамизод давления дора, яъне ки бемории давление дора, паст мешава ё ки баланд мешава. Мақсад ҳар як шахсият ба худаш давленияи норма дора, мисоли 120 ба 80 ё 110 ба 90. Амихе ҳар як нафар ба худаш ба нормаи худаш давления дора. Ва шахсое ки мисол давлениашон баланд мешава тез ё ки пасти бад мешава ай нормаи будагиш, ҳамин шахсиятҳоро ба хизмати ҳарбӣ бояд набаранд ва ин бемориро мегӯянд гипертония. Ва бемории дигар ном дора варикоцел. Варикоцел стадия дора, яъне ки аз якум, дуюм ва сеюм степен иборат аст ҳамин бемории варикоцел ва ба хизмати ҳарбӣ бурда намешава степени сеюмаш, ки дар степени сеюмаш агар ки сари вақт ҷарроҳӣ накунанд, мақсад кафиданаш мумкин аст. Ва боз бемории дигар бо номи скалез. Яъне скалез чӣ намуд бемориро мегӯянд? Скалез ҳамун намуд бемориро мегӯянд ки позвоночник, яъне ки сутунмуҳра ягон осеб дидагия ё ки каҷ шидагия, ана ҳамин намуд беморирам ба хизмати ҳарбӣ намебаранд. Ва бемории дигар бемориҳои пӯст. Бемориҳои пӯст ва бемории варикоз низ ба хизмати ҳарбӣ бурда намешаванд, зеро ки бемории пӯст ҳамчунон беморие ҳаст ки гузаранда ҳаст, аз як одам ба одами дигар
метона бигзара. Ба ҳамин хотир ба хотири хатарнокиш ҳамин бемориҳои пӯстам ба хизмати ҳарбӣ бурда намешаванд. бемории дигараш бо номи пишевая аллергия, яъне ки аз истеъмол кардани ягон намуд хӯрок ё ки ягон намуди дигар чизҳое ки истеъмол мекунанд аллергия дора ҳамон нафар, ҳамин намуд бемориҳоро ба хизмати ҳарбӣ бояд бурда нашаванд. бемории дигар бо номи гепатариоз, яъне ки беморӣ ҳамон гунае ҳастае ки одамизод фаромӯшхотир мешава ва пӯсти баданаш қоқ мешава. баъзан нафарора агар аҳамият битен ами пӯсти танашон, пӯсти дастшон қоқ мешава, яъне ки сафед мешава ва парешонхотиранд. ана ҳамин шахсиятҳоро ба хизмати ҳарбӣ намебаранд. ва бемории дигар ажирения, яъне ки фарбеҳшавӣ. ин бемориам степен дора, яъне ки стадия дора якум, дуюм ва сеюм. стадия якуму дуюмаш ба харобшавӣ табдил меёба ва степени сеюмаш боша хароб намешававу то чанд рафта ҳамон нафар фарбеҳ шидан мегира, яъне ки вай степени сеюмаш умуман хароб намешава. ҳамин бемории ажирениярам низ ба хизмати ҳарбӣ намебаранд. ва боз бемории туберкулёз, бронхит, астма, ҳамин намуд бемориҳоро ба хизмати ҳарбӣ бояд аз рӯи қонун бурда нашаванд. чӣ хеле ки мо дар боло қайд кардем, бемории пӯст, яъне ки пӯст сафед мешава. боз як намуди дигар беморӣ ҳаст, псориазм мегӯянд дар илми тиб. ана ҳамин бемориам монанд аст, дохил аст ба бемории пӯст, яъне ки дар ин намуд бемории псориазм одамизод пес мешава, мегӯянд ку ҳамихелӣ мешава пӯсти баданаш. ана ҳамин шахсиятҳоро ба хизмати ҳарбӣ намебаранд. ва шахсиятҳое ки нефрокоз доранд, яъне нефрокоз ҳамин намуд беморие ҳастае ки гурда поён мефурад, мегӯянд ку мисол мерен узӣ мекунен дар ҳамо беморхонаҳо, мегӯянд гурда поён фуромадагиай. ана ҳамин шахсое ки гурдашон поён фуромадагиай, ҳамиёрам ба хизмати ҳарбӣ бурда намешава. поён фуромадани гурда бештар аз ягон чизи вазнина бардоштан ба вуҷуд меояд. инак бемории дигар бо номи энурез, яъне ки энурез беморие ҳаст ки шахсият навобаста аз син солшай пешоби хича қапидан наметонаву тез ба ҳоҷат мерава ба пешобкунӣ. ана ҳамин шахсиятҳое ки мақсад ба бемории энурез гирифторанд, пешоби хичона қапидан наметавонанд, ҳамин шахсиятҳоро низ ба хизмати ҳарбӣ намебаранд. ва баъд дар мавзӯи оператсия кардан бисёр нафаро савол метиҳанд ки мақсад мо ина и оператсияро кардагием, оё моро мебаранд ё ки и оператсияро кардагием, оё моро мебаранд. танҳо дар ҳолати оператсия переделка ба хизмати ҳарбӣ бурда намешаванд, яъне ки ягон узви бадана мисол алиш мекунанд, иваз мекунанд бигем, ё ки ягон узви бадана мебуранд мисол. ана ҳамин намуди оператсияҳоро ба хизмати ҳарбӣ намебаранд. ва боз дар инҷа як чиз дигара қайд мекунем ки шахсиятҳое ки чашмошон мисол камтар каҷай, ана ҳамун шахсиятҳоро ба хизмати ҳарбӣ бурда намешаванд. ва дар мавзӯи чашм гуфтем, иҷода бо як намуди дигар касалӣ дохил мешавад дар чашм, миграни ном дора. ин ҳамун намуд касалӣ дар чашмае ки мақсад баъзан нафарора аҳамият метиҳӣ миҷаҳошон тез мезанад, яъне ки тез миҷа мезананд. агар аҳамият дода бошем, дар баъзан нафарҳо ҳамин чиз дида мешавад, ҳамин намуди бемориро ба хизмати ҳарбӣ намебаранд. ва боз касалиҳои қанд ва касалиҳои дила низ ба хизмати ҳарбӣ намебаранд. ва шахсое ки наркоман ҳастану мисол ё ки алкогол бисёр истифода мекунанд, ба ҳамин хотир шахсиятҳоро ба хизмат намебаранд ки мисол наркоман бе наркотик метавонад дар ҳамон ҳолат хича мақсад бикша, даст ба худкушӣ бизана, ӯ ба ҷони худаш раҳм намекунад. ва одаме ки бисёр алкогол истифода мекунад ва наметавонад бе ҳамон чиз, ӯ шахсиятам дар ӯ ҳолате ки пайдо намекунад ҳамун спиртноя, депрессияда гирифтор мешава ва дар ин ҳолат мумкин ки даст ба худкушӣ бизана. ба ҳамин хотир ин нафарора ба хизмати ҳарбӣ даъват наметунанд. ва як намуди дигар беморӣ ҳаста, шизофрения меган. одамое ки мисол худ ба худшон гап мезананд, танҳо мондагиан ё ки депрессияда мераванд, ҳамира шизофрения меган, худ ба худшон гап мезананд. ана ҳамин шахсиятҳоро ба хизмати ҳарбӣ бурда намешаванд. ва шахсиятҳоеро бо низ ба хизмати ҳарбӣ намебаранд ки ва ё камхун ҳастанд, яъне ки калорияшон
камай ба ҳамин хотир ваёра ба хизмати ҳарбӣ намебаранд. баъдан боз шахсиятҳое ҳастанд ки ҳамҷинсгаранд, яъне ки ба таври фаҳмотар агар бигирем шахсое ки ҳамҷинсгара намедонанд чиянд, галубоёра ба хизмати ҳарбӣ намебаранд. инак бародарои азиз, ин буд ҳамун бемориҳое ки ба хизмати ҳарбӣ аз рӯи қонун бурда намешаванд ва бояд набаранд. шахсое ки ана ҳамин гуна бемориҳои номбаркардаи моро агар дошта бошед, метавонем ба военкомати ҳамун ноҳияи хитон муроҷиат бикунену мақсад хитона ба қайд бигирем ба ҳамун бемории будагитон ва ба шумо ягон ҳуҷҷат битиҳанд. инак видеоро ҷамъбаст мекунем бародарои азиз. хоҳиш мекунам дигар дар бораи кадом намуди бемориро мебаранд, кадом намудша намебаранд савол натиҳед, чунки чӣ намуд бемориеро ки ба хизмат намебаранд мо ҳамаша номбар кардем. ва ягон саволи дигар боша, саволтона метавонед дар инстаграм ба мо пешкаш кунед ё ки дар поини ҳамин видео. дар канали ма юрист тиҷей ҳатман подписатсия кунед. худоҳофиз амакаса.